ростай меган 630 000 нафар алф мешавад. махсус нафарҳое ки беҳуҷҷат мебошанд ва бедокумент мебошанд. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. мо имрӯз тасмим гирифтем ки комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳотон ҷавоб гардонем. ҳатман дар видео лайк монен, бо диққат гӯш кунед, барои шумо видеои даркорӣ мешавад. ширкати Шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Шифофармо дар хизмати шумо. шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. абдурауф нависонда: салом акаи Сорбон. ростай меган 630 000 нафар алф мешавад. камтар дар ҳамин масъала мефаҳмондем. яъне ки алф ҳам бигем ин чиза хато намекунем. федератсияи Русия 630 000 шаҳрванди хориҷиро дар реестр ворид кардаги буд. реестр чӣ маъно дорад? чорни списка, касое ки бедокумент беҳуҷҷат гаштагиянд. ва ҳамин 630 000 дар федератсияи Русия будагиёро бигем ки бахшиду муҳлат дод, яъне алф кард ва то моҳи сентябр гуфт ки ҳар касе ки документҳои худша қонунӣ мекунад, ягон намуд мушкилӣ болои сараш намешавад ва депортатсия намешавад. як нафар нависонда: салому алайкум акаи Сорбон. аз авватая карона қарздор бошед, вездат маҳкам кунанд, ин қарза мебахшанд, баъди везда маҳкам кардан раҳмат пешакӣ. не, вақте ки шумо дар Россия ҳастен, пули шумо маблағи калон боша, агар везди шуморо маҳкам мекунанд ки аз Россия берун набароед, то вақте ки пула пардохт накунед. агар Алишер Нурбеков нависонда: салому алайкум бародар Сорбон. Сбербонки моро маҳкам карданд, ба куҷо муроҷиат кунам, фаҳмонед илтимос. иро картаҳоро маҳкам кардан бо супориши вазорати корҳои дохилии Русия мебошад. махсус нафарҳое ки беҳуҷҷат мебошанд ва бедокумент мебошанд, инчунин шотҳои банкишона маҳкам карда истиянд ва шумо ки документҳоро 100% карден, ба ҳаму МВД рафта муроҷиат мекунед, то ки кушодаш бикунанд. як нафари дигар нависонда: акаи Сорбон, ман дар чорни списка биромадам, документ надодам. не ки дубор граница рафта мешавад, ягон кор мешавад. илтимос ҷавобша бите. граница рафта бошен, агар границия нависонда, граница хондем мо, границия, агар та ҳамин границаро дар назар дошта бошӣ, дубор рафта бошӣ, обратно вориди Россия шидагӣ бошӣ, вақте ки дар чорни списка будӣ, ҳозир документота 100% ки ва номи та аз ҳамин рӯи хат нест мешавад. бародари азиз, садои гитара нависонда: салому алайкум ака. ҳамин гапҳо ростае? то сентябр вақт додагиям. бале, ин гапҳо ростае. ҳар нафаре ки бе документае, мо дар аввали видео дар ҳамин бора гап задем ки муҳлатш додагианд, то ки документҳои худша қонунӣ бигардонанд. баъди сентябр аллакай депортатсия кардан сар мешавад. як нафар нависонда: гапҳои ту ҳамаш дурӯғае. гапҳои ман ҳамаш ки дурӯғае, барои чӣ ту медрои видеои маро тамошо мекунӣ ва баъдан баъди тамошо карданат бадбахти аблаҳ медроям хеле комментария менависонӣ. вақти маъқулат нест тамошо накард, ягон касамо маҷбур намекунем. ҳар кас мисол ақла мафкура дора худаш ва тамошо ки кард, одами бафаҳм як чизи даркориро аз ҳамин видеоҳо барои худша мегирад. ман тавсия метиҳам касое ки бедокумент гаштаистен дар Россия, одамои боваринок шуморо границаи Қазоқистон мебаранд, худшон 100% мегзаронандон. номерошон мебирояд, зангшон бизанен, аз номи ма гап занен, бо ягон чи арзонтар мекунанд. Умарбек нависонда: салом, ман Россия рафтагӣ будам. додарам номи ман да золотая корона қарз гирифтагӣ будааст. қарза додам. додарам номи ман ба қарз гирифтааст, ман чӣ кор кунам? додарам номи ман ба қарз гирифта натонад. илтимос ҷавоб диҳед. ягон ҳуҷҷатотона натиҳен шавад, яъне ягон ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шуморо надошта боша, агар ба номи шумо наметавонад қарз гирифтад. як нафари дигар нависонда: салому алайкум. созе нағзен. ман як сол пеш аз Россия омадам. дар номам 2 симкарта дорам ва то ҳол симкартаҳо кор мекунанд дар телефон. ман Россия бирам, ягон гап намешавад дар таможнӣ. не, ягон гап намешавад барои симкарта ва рафтен айсари нав симкартаҳотона ба қайд бигиред, ба хотире ки моҳи августда қонуни нав мешава олӣ. касе ки симкарташа ба номаш намекунад, симкартаҳошона хомӯш мекунанд. рустамов нависонда:
салом акаи сорбон, мисол ман агар равам гос равам, бояд дар телефон госуслуг дошта бошам. Пешаки раҳмат. Не, касое ки гости мерен, госуслуги ба қайд гирифтан зарур нест шуморо. Як нафари дигар нависонда: салом акам, савол дорам. Ҳамин авф шуд одам депорт дохил шудагиай? Ҳамина ответием. Не, и барои нафарое ки бедокумент гаштагиан амора бигем бахшидан ва муҳлатшон додан ки шумо то моҳи сентябра документҳои худтона қонунӣ бигардонед, то ки депортатсия нашаванд. Ин чиза аз пасаш бишен ва ҷиддӣ ба назар бигирен. Зинда ва сарбаланд бошен. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шумо нигаҳбон бошад.